Салом алейкум бародарҷонои ман. Илтимос бародарҷоно, ман як чанд дақиқа вақтона мегирад то охира иншоалло ки гапҳои беҳтарина то охира гӯш кунед. Илтимос бародарҷоно. Иҷа чанд кас савол додагия ки якара чӣ шида мақсад хеле ҳолдай. Хитон диден ки қалпоқи сараш метова. Майнаи сар қалпоқи сараш метова. Чӣ меган майнаи сар? Бародару ӯ сабабиш ҳамея ки сарша оператсия кардан камтар ростига дар марзи сараш ана гӯшти зиёдӣ пайдо шуда бародару гирифтан амро оператсия кардан чанд кӯкиш канд аст бо ӯзи сум дар корчаи ки мисол амро лечение кунан надоран хай хитон вазъията ба чашми хитон дар ӯ навори пешинам диден ана баъд дар комментария яда гап шидагия бародарҷоно ман мехоҳам ами ответа битумам мода пура комментария мехондаги ман рости гап ҳар як шуморо комментариятона мехонам вақтҳои бекорӣ мехонам. хоб бародаро ина иҷа я бародар нависондае ки бобоҷон барои чӣ картада ному чиш ному фамилияш карочи намедрояд рости гап бародарҷон ин чиза ман ин чиз гуфта наметунам ба ӯ хотире ки картаи ман нестай картаи ами касали хидша якай лангарӣ ана касали хидш медуна сабабша ман намедунам картаи хидшона фақат ман коди картара мондам дар збор намедунам сабабша иншоалло ки масъалаша мебинем мерем пеши ами якай лангаришон якай рустамшон сабабша мепурсем аниқш мекунем ана як кас га гуфта салом карташа гуштен коча намегуштен ягон хакер чиша намегуштен мега код 60 коча намегуштен ана ягон хакер мегира сумоша мега аки и видеора ма барои аллоҳ кадагиам ма гуфтабдум ту бо мегу и шакмада чӣ надора кадоми мегира намегира пага дау дунё савол ҷавобша хидш мега бародарҷон аймая картара гузоштан буд мондумаш. хоб ина и бародарига нависонда ки амихе камбудӣ короче амихе камбудӣ ҳамада ҳаст блогеро мебарем чи блогеро мебарем худтон ёрдам кунен мега аз ҳисоби мардум мошинои пеш короче мошинои пеш қатӣ мегарден мега муҷиро фақат шумоёнда кор кунанд. ин бародар гуфтагия ки шумо блогерҳои ҳисоби ано мехоҳед нагарден мошино қатӣ ира бугум бародарҷон ки алҳамдулилло ҳазорон бор худоро шукр ки зиндагӣ ма 100% ай ва аллоҳ қасам ягон сумада дар кор нестай хай кадом медонам иҷа тамошобино бисёри шумара ҳар рӯз мебинам ра мешиноса мақсад медонам ки ман худам як тестайёр дорам каму бешам боша худованд ризқи мара додеста дар ҳамин совхози ангурбоғмон ман худам дорам тестайёр худоро шукр ризқи рӯзӣ ма ёфтесам ман дар на мошин дар коре на гуфти гапо чи ҳисоби дига кас не ман иншоалло худам мардакам кор мекунам ҳамаш мешава бародаро худо тани сиҳата бита. хоби ҷавоб дар ҳамин бародаре ки ҳамин гапа гуфта буд ба фикрам ки худаш фаҳмидуже. хоб дар тоҷикистони азизамон ягон одами сумдор ба имон нест магар худованд ҳамаи шуморо дар ҳифзу амонаш нигоҳ дорад омин гуфтагияи бародар. хоб раҳмат барои дуои хубот бародарҷон мо мақсади видео карданмон набуд ки мо дар тоҷикистон ки бой аст ки ира пайдо кунем мо дар одами дар кора бой не одаме боша ки раҳмдил бошаву хайрхоҳ боша мо дар бой дар кор нест ҳастай ҳо нафарои сумдорам ҳастай бародаро ки худованд додай шукр мега боз хайр садақа мекунам хай хитони чизора бо хубтар медонем бародаро ана баъд тайгаш гуфтага и картаи кадом банкай худованд шифо тиҳад омин мо ҳам дуо гӯем ки худо шифош бита бародарҷон картаи душанбе сити ай иҷа бисёри ман ҳамин саволоеро иҷа пайдо кардам ки ҳамин савола чанд се-чор кас додагия як савола барои ҳамин ман ҷудо кардам набоша комментария дидем ки чӣ хел бисёр ай. хоб шербачаҳои московский куҷо дарем ёрдам кунед аз барои аллоҳ боз ҷавобишан мегум нигаҳ кунед бародаро пеша видео кардан ягон каси вазъията намедонист ман хидмам ҳамин ноҳияи ҳамадонӣ деҳаи сайроб ҷамоати панҷоб
бисёриҳо ба номи савхози ангурбоғ мешиносанд иҷара. хулоса бародарҷон, як бор ҳами хешида буд оператсия кардан, ҳамсинфош ҳами сума ҷамъ карда буданд. ба худо қасами савхози мо ҳам ки одамои хайрхоҳ, одамои беҳтарин 99% бугем одами хайрхоҳ, одамои хубам ба номи Аллоҳ. ман худам 26 соли умрама дар ҳамиҷа гузарондам. ман медонам мардуми иҷара дарак надоштам. вақти видеоро дидан бовар мекунед кадоми чанд зурш мерасад то 1400, 600, 400 сум, 500 сум ҳар хел кӯмаки хичона расондест. акшар нест ки ҳар як юра ман он шаб гирам акай фалон акай бемадон. не ки алҳамдулиллоҳ худоро шукр ки бародарои мо ҳам иҷада мардуми московски ҳам ба худо қасам беҳад мардуми бигем ки ба номусу ба нангам. просто навора кардан чӣ буд сабабаш набоша мардуми худмам ҷамъш мекард ба он сабаб ки тезтар ҳамин вазъ чӣ безеба сум ҷамъ шавава мо бирем ҳамина лишчени кунем бародарҷонам. мақсад аки дар комментария и озода комментария кадомира чизе фора менависонам мегӯм ки ман ҳамин комментариёро иҷа атве додам бародарҷоно ки муҳимтар дан як савола 3-4 кас додагияй. не ки бародаро илтимостон мекунам ягон гапҳои безеб чӣ накунед. як тайгаш хоб ҳақорат кадай ки ҳақорати безеб шар нест ки аки ҳақоратша бимонем аки сирез ама скриншот чикам ман комментарияшда ҷавоби ҳақорат нея бо даже бародарҷонаш нависондам. бародарҷон хишу гапома гуфтамаш карочи ама одам худаш изо кашид дромадай сиреза удалит кадай хит кадаем брат. хеле намихе бародарҷоно илтимос фақат тоқат кунед иншоалло ки ҳами сум хишу ҷамъ шид. иншоалло ман зубор вақти зубор маҳкам кардан пешаю як навор мекунам нишон метам ки мақсад чанд сум дар карта ҷамъ шидагияй ё ин ки ана балнеса бурданша. ман ваъда додам иншоаллоҳ ки балнеса бурданша ман навор мекунам бародарҷоно. фақат ягон гапи қабе нанависон ягон гапҳои безеб иншоаллоҳ ки ман ҳамаша навор мекунам. ира ман барои худам накардам бародарҷон. бо як касига комментария кадай мега ки ту худат мақсад чӣ намекунӣ ва фақат видео мекунӣ. як чизе мегӯм бародарҷон именои туда дахл дора бародарҷон. якумш ки ман фарзанди инсонам алҳамдулиллоҳ ман мусулмонам. ман хайри хидмат кардам. акшар нест ки ман бигӯм чӣ бурдам чанд сум чӣ кор кардам. акшар нест ки ман бигӯм хайри кагира ҳеҷ вақт одам хайрша бояд нага ғайри ҳамин коре ки ман кардам худаш хайра бародаро чӣ ба як кас дига накарда. мисоли худаш беҳтарин кора ҳамат медонем. ман фақат ай барои Аллоҳ кардам. ман на барои худнамоиштииш кардам на барои сумуш на барои дигару дигааш. дидам ҳамн вазъията дидам ба Аллоҳ қасам дилам тоқат накард ки ман амро ба ҳамун ҳол бибинама накунам ҳамин кора. ман дар ютуб сум натавохи ман чӣ кор мекунам просмотри ура лайки ура чӣ кор мекунам. худоро сад бор шукр ҳамиҷа расторозима каму бешам бошай гуфтесем шукр гуфтесем ҳамидам. барои ҳамин бародарҷоно ягонта кадомит ки ҳамиҷа нависонда будем ягон гапи безе боша ягонта хафа нашид. просто хондам ки мисол фикр кардаям ки ман ба хидмат валои қасам ягон сума дам намеояд ҳамаи сум хонаи хичон рафтаса ё ҳамаи сум дар картаи хичон гузаштаса. ин фақат ай барои Аллоҳ ай видео. ҳамин видеои ман кардам ай барои Аллоҳ ай. ёрдами ман ҳамин қадар ҳастам. хуб бародаро видео дарози бад шид. дар паноҳи Аллоҳ бошед. кадомит ки то охира тамошо кард худованд дар ки ҷое боши нигаҳбонат боша бародарҷоно. хуб дар паноҳи Аллоҳ жиддат кунед иншоаллоҳ ки ман навори дигада нишон метам чанд қасм ҷамъ шидай кай балнеса мебарем ҳамаша ниқ мешавад иншоаллоҳ. дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро.